Салом алейкум мардум. Пашти нисби телефонумон арзон шуда, максимум 2000 рубл, 1500 рубл, 500 рубл ҳар хел телефон арзон шудан. Samsung-ро уже нархош меиваст намемондем. Нархои A 25 6 28 тага 1500, нархи пешинаш 20500 буд, ои нархи ҳозираш бошад 17990 рубл. Ҷада бошад A05 4 828 тага чанд сум буд? Чанд сум буд? Надорум. Ира, лишь нашли нархаш. Шидагия 500 рубл. 12000 рубль. A15 13500 буд, ба нархи 12500 мондем. Ша ранги 4 ба 28 тага ранги сиёҳ ва зард. A15 6 ба 28 тага 16500 буда, баъд ба нархи 14500 рубл. 2000 разница дорад мо байни нархои A15. A15 8 ба 56 тага 17500 буд, 8 ба 56 тага ба нархи чанд сум шудаги ҳозир? A15 ҳозир A15 ина A15 8 ба 56 тага 17990 ба нархи 16990 рубл. 500 рубл арзон шудагианд. Ҷада бошад A55 8 ба 56 тага 36000 бошад, ба нархи ҳозир 34990 рубл. Пашти 1000 рубл арзон шудагианд. Ҳозир чем ай нархи пешина 1000 рубл 1500 рубл Samsung-о арзон шудагианд. Ҷада бошад Redmi Note 12 8 ба 28 тага 15990 рубл шудагианд. Ҷада бошад Redmi Note 13 Pro ҳозир дар наличка неста, нархи ваям бошад 1000 рубл арзон шудагианд. 24000 буд, 23000 рубл шудагианд ваё. Ва ҷада бошад Redmi 12 C ҳамин 3 ба 64 тага 8500 рубл ба нархи ҳозир кани 12 C 3 ба 64 тага 7990 рубл. 500 рубл арзон шудагианд. Ва дар инҷа бошад телефони Honor 90 8 ба 56 тага 34990 рубл. Ҳозир бошад нархи ҳозира 30000 шудагианд. Кани ина Honor 90 3500 рубл. Пашти чанд мешавад? 4000 скидка. Пашти 5000 да 4500 арзон шудагианд. Метавонед айму харидорӣ кунед, нархҳо вообще арзон шудагианд. Дар инҷа бошад Honor-ои X8 12 дар 13000 ва дар инҷа бошад телефони наомадаги Tecno Camon C 8 ба 56 тага 23500 рубл ба нархи ҳозираш бошад 22990 рубл. Чанд сум? 500 рубл боз скидка шудагианд. Телефони наомадаги Tecno Camon C. ва дар инҷа бошад телефонҳои Tecno 20 8 ба 56 тага 11500 рубл ва Infinix-о ҳастанд. Infinix-ои Note C Pro 18500 рубл. Барои нархҳои ё бошад дига телефонҳо дар ин тараф Telegram канал монай метавонед ҳамҷа Telegram канал бигиред. Нархномаи ҳама телефонҳо дар Telegram мешавад. Арзон мешавад, чӣ телефон омадагии нав ҳамаша дар Telegram фаҳмондагӣ ва ба пуррагӣ мебинед дар Telegram.